Кафе Лола хонаи имрӯзаи мо дар ноҳияи Иёвон дар хуни думи баланди баъзе ба ӯ тараф кафе Лола мешавад, ба ин тараф савна ва ин боши саддики 11 мактаби 75 наздик аст. Тирезааш раи калон нигоҳ мекунад, заправкаи Орио ва ресторани Дунё. Макони беҳад назд. Хона дар ноҳияи Иёвон 50-солагӣ наздики кафе Лола қарор дорад. 72 метри квадратӣ, 299 000 сомон. Проекташ беҳад назд аст. Ин ҳаммом шай ва ин бошад ҳоҷатхона. Ҳаммом ҳоҷатхонааш алоҳида стяжка карагаи бардоро даромадгоҳи хона. Ин як мебел мемонем беҳад назд мешавад. Проекташ барои ман беҳад маъқул шуд, барое ки ди хонааш беҳад калон аст. Ҳар ди хонааш калон аст. Баъзе ҷо аст ки як хонааш калон, як хона майда мешавад ва проекти ин хона боша ҳар ди хона калон аст. 72 метри квадратӣ дар ҳафтум ошина қарор дорад. Рақамҳои соҳибхонаро мемонам. Срочно занг бизанед. Саломат бошед. Бо канали Хонаҳо Иёвон бошед.